салом азизон, Шаълои Гулхоҷа ҳастам. имрӯз 16 март аст ва манам дар канори шумо ва ташаккур ки моро барои тамошо кардан интихоб мекунед. тақдири мансабдороне ки солҳои тӯлонӣ дар як вазифа кор мекунанд чӣ мешавад? Оҷонсии зидди фасод дар Тоҷикистон ба ҳамин мавзӯъ таваҷҷӯҳ кард ва шумораи чунин мансабдоронро садҳо нафар гуфт. Як ҷавони тоҷике ки тавонист аз зери назорати даҳшатафканони давлати исломӣ дар Сурияву Ироқ бигурезад ва ба ватан баргардад, мегӯяд агар дар Тоҷикистон нони қоқам наёбад, дигар ба хориҷа намеравад. дар бораи ин шумо метавонед дар барномаи мо баъд аз камтар аз 3 соати дигар маълумот бигиред. қазияи пурсару садой ва таҷовузи писари 7сола дар Қазоқистон сари чанд мансабдорро хурд. пайвандони ин писарбача мегӯянд ки ӯ муддатҳои зиёд аз сӯи ноболиғоне ки дар синфҳои болоӣ таҳсил мекарданд ба таври гурӯҳӣ таҷовуз шудааст. ва бӯи Наврӯз меояд. дар ноҳияи Ҳисор дар бузкашӣ ковбойҳои амрикоӣ ширкат карданд. умедворем бо ин мавзӯъҳо тавонистем таваҷҷӯҳи шуморо ҷалб кунем. мо шуморо дар барномаи хабари Радиои Озодӣ дар Озодӣ видео ютуб мунтазирем.